тибби чинӣ мақсад аст табобат дар тибби чинӣ барқарор намудани мувозинат дар бадан ва пурқувват кардани системаи муҳофизатии бадан аст. Маркази ташхисию табобати тибби чинӣ дар шаҳри Душанбе ҳама гуна бемориҳоро даво мебахшад. яке аз маъмултарин беморӣ ин бемории пӯст мебошад. пӯст яке аз узвҳои муҳими бадани инсон буда на танҳо вазифаи муҳофизатӣ, балки вазифаи нафаскашӣ, танзими ҳарорат ва ҳис карданро низ ба дӯш дорад. бемориҳои пӯст чанд намуд мешаванд. витилиго бемории музминии пӯст аст ки боиси аз байн рафтани пигмент мешавад. дар натиҷа дар пӯст доғҳои сафед пайдо мешаванд. дард ё хориш надорад, вале бештар ҷиҳати зоҳирӣ ташвиш меорад. псориаз бемории музминии илтиҳоби пӯст аст. хусусияти он пайдо шудани доғҳои сурх болопӯшида бо пӯлакчаҳои нуқрагин аст. одатан бо хориш ҳамроҳӣ мекунад. бемории аутоиммунӣ дониста мешавад. экзема бемории илтиҳоби пӯст ки бо сурхшавӣ, пӯлакча, доғи обдор ва хориш зоҳир мешавад. сабабҳояш гуногунанд. таъсири моддаҳои кимиёвӣ, аллергия ё стресс. аллергия вокуниши ғайримуқаррарии системаи масуният ба моддаҳои гуногун, гулобак, ғизо, доруҳо ва ғайра. метавонад бо доғҳои пӯст, хориш, обравии бинӣ, сулфаву ашкрезӣ зоҳир шавад. бояд гуфт ки бемории пӯст дар натиҷаи асабоният зуҳур мекунад. табибони маркази тибби чинӣ омодаанд ба гирифторони бемориҳо дасти ёрӣ дароз намуда ба онҳо беҳтарин неъмат саломатӣ ҳадя намоянд. суроғаи марказ шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, кӯчаи Деҳоти 50 назди диагностика. телефон барои тамос 88 111 14 41. барои маълумоти бештар ва гирифтани машварати ройгон метавонед бо марказ тариқи WhatsApp тамос гиред.